Рахимов бо паҳлавони Финляндия куштид мегирад. Марти Пумалайн ин паҳлавоне ки Финляндияро маърифӣ мекунад 24 сол дорад. се маротиба дар қаҳрамони ҷаҳон ширкат вардидааст паҳлавони Финляндия. вале чун мебинем ки Тимур Раҳимов қобилию хуб кор мекунад. ҳолати таърихи гиребон боғӣ кардан барои Тимур Раҳимов хеле имконияти хуб аст. ҳолати асайкоми ҳам гардодан аз эҳтимол дур нест. аз дасти Тимур Раҳимов дар гранд-слами Ташкент ин паҳлавони Финляндия шикаст хӯрда буд. яъне ин паҳлавонест ки барои паҳлавонони мошно аст. ҳатто як омори дигар аст ки шояд мухлисони Сайдҷалол Саидов ҳаморо шунаванд. ҳатто Сайдҷалол Саидов ин паҳлавони Финляндияро шикаст додааст дар ҷоми кушодаи Аврупо Оренбург. дар вазни то 100 кило куштир мегирифт ин паҳлавони Финляндия. ҳоло камфаъол аст. Тимур бисёр ҳолати ӯро табоҳ кардааст ва Финляндия паҳлавон имкон ҳам ёбад ҳатто барои остин доштани Тимур Раҳимов. вале як тараф ҳам доштан ин шуда аст. куштин нагирифтани ҷуфт барои Тимур Раҳимов шикасти паҳлавон қадар мушкил нест. мо боварӣ дорем ки Тимур Раҳимов ин давро бояд хуб ҳунарномоӣ кунад. ҳарчанд роҳи тиллоӣ барои Тимур Раҳимов баста бошад, вале роҳи биринҷӣ кушода аст. ба ӯ шаст ё ба ӯ сурате ки Тимур Раҳимов мерафт, мо гумон кардем ки ин гранд-сламҳо ҳама аз Тимур ҳастанд. вале афсӯс ки ӯ гӯштине ки қаблан Тимур Раҳимов дошт, ҳоло гӯштинро дар Тимур эпон Тимур Раҳимов акнун баҳри ба даст овардани нишони биринҷи вазни ҷамъи 100 кило гӯштин мегирад. аксаран мухлисон мегуфтанд ки дар қисмати финалӣ аст Тимур Раҳимов дар ҳамин гранд-слам. вале бо вуҷуди ҳама ин мо умед ба нишони тиллоро агар дар вазни ҷамъи 100 кило аз даст дода бошем.